ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. мавзӯи имрӯзаи мо именно барои бехатевии муомматевии машини. Ай пишти ду шакал рӯзи 21 ҳамин моҳ як соли роҳ намешуда ки мо биромада гап задесем. 95% шикаст хӯрдагӣ ҳастанд, но рӯзи 21 ҳамин моҳ ман видеоброшини муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти халқӣ дорам. Ман то ҳамин рӯза иждод кардам. ариза тайёр аст. статья навиштам. мо бояд видеоброшение кунем президенти халқӣ да. Через бачаи кӯчан биромаданд, через кормандонян биромаданд. Даже яде корманди ҳифзи ҳуқуқ, юристи честнера, журналиста тарсондам. Неки гапшон да ягон ҷо нагзашт. рӯзи 21 охирон рӯзшона. одамое ки биромадем дастгиришон кардем кормандо, ном фамилиятонро мегирам. просто ай пишти дисе курнамак бобои ҳоҷӣ гап шунавидест. просто ман курнамак нестам. ман тарафдори сиёсат ҳастам, мардум шикоят мекунам. хорошо? ҳамватанони азиз, интизори видео шед.